намунаи олии инсондӯстӣ ва раиятпарварӣ инак дар доираи тадбирҳои олии башардӯстона ва татбиқи сиёсати самарабахши иҷтимоӣ боз як иқдоми накӯ пеш гирифта шуд. дар ин замина бахшида ба иди байналмилалии наврӯз ва дар асоси принсипи инсондӯстӣ 20 март фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бахшиши ҷазои шахсоне ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд ба тасвиб расид ки дар асоси он дар маҷмӯъ ҷазои 897 нафар ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд аз адои минбаъдаи ҷазо озод карда шуданд. ин гуна иқдоми инсонпарварона ки дар асоси принсипҳои башардӯстӣ, ғамхорӣ ба оила ва кӯдакону наврасон дар арафаи иди байналмилалии Наврӯз амалӣ гардид, маҳбубият ва ғамхории пешвои миллатро дар ҷомеа бори дигар собит намуда, шодиву фараҳ ва ҳамовозии мардумро ба вуҷуд овард. ман Эмомова Фарзона имрӯз бениҳоят шодам ки дар ин рӯзи муборак, дар ин рӯзи Наврӯз пайвандони моро озод карданд. дар арафаи Наврӯз бахшидани гуноҳҳо худаш як оини нек аст ва боиси фараҳмандии мо пайвандони ҳамаи озодшудагон аст. иқдомҳои созанда ва амалҳои хайрхоҳонаву башардӯстона ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон чун яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоӣ роҳандозӣ мегардад, пайваста амалӣ шуда ба саодати башарият нигаронида шудааст. ин аст ки имрӯз бо такя ба сиёсати инсонпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз муассисаи ислоҳии се касрчори сароясати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар марҳилаи аввал 22 нафар аз идомаи адои ҷазо озод гардида бо рӯҳияи болида аз самараи сиёсати башардӯстонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ба хонаҳои худ баргаштанд. ман Ҳусейнов Умеҷон Ватаншоевич аввало миннатдори худро ба пешвои миллат муҳтарами Вали раҳмон мерасонам ки бо фарори расии иди Наврӯз гуноҳои моро бахшид. имрӯз мо озод шудем, ба пеш падар модар бармегардем. дар оянда барои ободии кишвар сами худро гузорем. сарвари давлат ғамхор аст, адолатпарвар аст. инсондӯстии сарвари давлат буд ки гуноҳои моро бахшиданд. من اخنی طور گلمادویچ ما میناداری خود را به جناب عالی میرسانیم که در جشن نوروز عالم افروز که ما را بخشی گناه بود بخشیده ما امروز آزاد هستیم پیش اهل عائله زن فرزندانمان میریم. من دولتزاده سهیلی در این روز نوروز ما خرسندیم که با آزادی رخصت میشویم با پیش پدر مادر خش تبور برمیگردیم. در آینده ما کوشش میکنیم که با همین کارهای ناشایسته دست نزنیم و توانیم که در آبادی دولت خودمان سهم خود را گذاریم. همین بخشیدن گناهان ما بازگوی آن است که جناب عالی شخص انسان دوست و غمخوار میباشد. бояд гуфт ки фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бахшиши ҷазои шахсоне ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд нисбат ба маҳкумшудагоне татбиқ мегардад ки барои содир намудани ҷиноятҳои начандон вазнин, дараҷаи миёна ва вазнин маҳкум шуданд. аф ё худ бахшиши ҷазои шахсоне ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд бо принсипи инсондӯстӣ асос ёфтааст. чунин ташаббус дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо санадҳои хос ҷорӣ гардида ба муносибати ҷашнҳои давлатӣ ва идҳои миллӣ роҳандозӣ мегардад ки аз сиёсат ва иқдомҳои инсонпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манша мегирад. бояд гуфт ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон муносибатҳои муҳими ҷамъиятӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ, таҳкими рукунҳои муҳими давлатдорӣ, худшиносӣ ва ифтихор аз дастовардҳои соҳибистиқлоливу озодӣ дар асоси санади асосии кишвар конститутсия таҳким ёфта самараи низоми судманди давлатдорӣ унвон мегардад. дар ин замина бо такя ба сиёсати самарабахши иҷтимоӣ, саодати миллат ва кафолати рушду тараққиёти давлат аз ҷумла суботу амният ва ягонагӣ таъмин карда мешавад. яке аз суннатҳои муҳими наврӯзӣ ин бахшидани гуноҳҳост. бо таваҷҷӯҳ ба ин ва дар асоси принсипи инсондӯстӣ 20 марти соли 2025 фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи бахшидани маҳкумшудагоне ки моҳлати ҷазоро имрӯзҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ мегузаронанд ба имзо расид ва имрӯз теъдоде аз онҳо ба озодӣ баромаданд. ин иқдом ки дар асоси моддаи 69 конститутсия ва бо такя ба принсипҳои инсондӯстӣ амалӣ шудааст барои 897 нафар имкони нав фароҳам оварда умеди бозгашт ба зиндагии солим ва созандаро дар қалби онҳо бедор месозад. дар муассисаи тарбиявӣ рақами 3 сароясати ислоҳи ҷазои ҷиноятӣ ки асосан наврасону ҷавонон аз синни 14 то 18 сола адои ҷазо мекунанд 27 нафар ба озодӣ баромаданро ба даст оварданд. дар ин рӯз падару модарон, хешу наздикони маҳкумшудагон барои истиқболи фарзандони хиш омада буданд ва аз иқдоми шоистаи роҳбарияти олии кишвар изҳори миннатдорӣ карданд. ман Қандакова Лутфия бачаам Шаҳрумҷони Абдулмаҷид
من از جناب عالی میندارم هزار رحمت فرزندای ما را آزاد کرد. من خوجاев سامان минадории хидма ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам. ҳазор бор раҳмат дар ин наврӯзӣ дар фасли баҳор дили мора хирсан кардан, дили модарора хирсан кардан. аз ҷавонои имрӯза дархост мекунем, хоҳиш мекунем ки ҳамин дигар ба роҳҳои хато нараванд, роҳҳои хаторо пеша накунанд, гапҳои падару модарора гӯш кунанду дар хизмати ватану миллати хеш бошанд. иқдоми бахшиши ҷазо танҳо як амали инсондӯстона нест, балки як қарори хиратмандонаи сиёсӣ низ мебошад, зеро ба озод шудани маҳкумшудагон имконият фароҳам меояд ки онҳо ба оилаҳои худ баргарданд, дар ҳаёти ҷамъиятӣ фаъолона иштирок намоянд ва дар ободии ватан саҳм гузоранд. ман маҳкумшудаи ноболиғ Иргашев Ҷавоҳир аз вилояти Суғ ноҳияи Ашт аввалан миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем ки ҳамаи моро ба пеши падару модарамон ба озодӣ мебарорад. ман ба ҳамсолони худ гуфтаниам ки ба корҳои ношоиста даст назананд. лаҳзаи бенос шудани нафароне ки имрӯз озодӣ барояшон муяссар гардид хеле пуреҳсос буд. падару модарон бо хурсандии зиёд онҳоро истиқбол гирифтанд. умедворем нафароне ки имрӯз мавриди бахшиши гуноҳашон аз ҷониби сарвари давлат қарор гирифтанд дар идомаи рӯзгори хеш бо дарки масъулият амал карда зиндагии шоистаро интихоб мекунанд. муҳимтарин суннати наврӯз ки бахшиши гуноҳ аст дар асоси принсипи башардӯстӣ ва раиятпарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иҷро шуд. аз 200 нафари дар рӯзи аввал ба озодӣ баромада 96 нафарашон маҳбусони муассисаи ислоҳии 3/6 низоми умумӣ дар ноҳияи Ёвон мебошанд. ман аз пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сидқан миннатдорам ки мо ҷавононро имрӯз озод гардонинданд. мо кӯшиш менамоем ки дигар ба ин хатогӣ роҳ надиҳам ва ба ин ватани зебову рӯстаи худ хизмат кунам. тавассути татбиқи иқдомҳои инсондӯстона ва ғамхориҳои пайваста аз нахустин солҳои соҳибистиқлолӣ то ба қабули санади навбатӣ аз муассисаҳои сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ нисбат ба 102671 нафар авф ё санади бахшиши ҷазо татбиқ гардидааст ки аз инҳо 58233 нафар аз адои ҷазои ҷиноятӣ озод карда шудаанд. озодӣ неъмати бисёр бузург аст. барои ба қадри неъмати озодӣ расидан дар кор аст. мо хушҳолем ки моро озод кардан, миннатдорӣ мекунем, кӯшиш мекунем дигар ҳамаи корҳо нашаванд. хулоса бировардам ки ба зиндагии нав шурӯъ кунам, дигар ба гуноҳ даст назанам ва дар рӯзи аввали татбиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бахшиши ҷазои шахсоне ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд 96 нафар маҳбус аз муассисаи ислоҳии 3/6 шаҳди озодӣ чашиданд. خرسندی اومدگی خرسندی چی گفتن نمیتونه همه دنیا تینجی باش آرامی باش همه فرزندای ما خدمت خلق وطن نکنن و فقط سایبانی دولت باشن. عملی سازی سندی بخشش جزا خصوصیت دوروی داشته آزاد نمودن محبوسان از دیگر مؤسسه‌های اصلاحی مرحله به مرحله صورت میگیرد. تشبوسی نوبتی که از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان روی دست گرفته شد کم نظیر بوده نشانه فضیلت‌های نیک انسانی و افاده پرینسیپ گومانیستی میباشد. این دمو یک درس بود. аз ҳабс озод гардидани 897 нафар маҳкум гардида бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ идомаи иқдомҳои башардӯстони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда. ин иқдом барои онҳое ки дар зиндагӣ ба хатогӣ роҳ доданд имконияти нодирро барои баргаштан ба оилаву ҷомеа фароҳам сохт. ба ин васила як рукн ва ё арзиши дигари ҷашни бостонии Наврӯз бахшидани гуноҳ ба ҷо оварда шуд. аз муассисаи ислоҳии 3/8 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Норак ки дар ин ҷо занон адои ҷазо мекунанд 53 нафар маҳбусон бахшида шуданд. модар ва зани тоҷик набояд дар муассисаи ислоҳӣ бошад ва паси панҷара адои ҷазо намояд. ҷои модар ва зани тоҷик дар байни аҳли фарзандон ва аҳли оила аст ва онҳо вазифаи инсонии худро баҳри тарбияи насли наврас бояд равона гардон. дуруст аст ки бахшиши гуноҳ аз хислатҳои ҳамидаи инсонӣ ба шумор рафта аз кас масъулияти
مسئولیت بلند را طلب می‌نماید. قابل به ذکر است که اقدام نوروزی رهبر دولت باعث آزادی صدها نفر محبوسان و سرجمی اویله‌ها گردیده، در طینت هر یک آنها شعله امید را به آینده درخشان و زندگی شایسته تلقین نمود. ما یک قسم از زنان امروز آزاد شده با شرافت پیشوای ملت بخشیده شده منتداری خودمان را بیان می‌نماییم. ما را آزاد کرده است، ما یتیمای ما را بی مادر نمانده است. ما به حد منت داریم، امیدوار بودیم که ما آزاد میشیم در این وطن تاجیکستان آباد زیبا. ما برای که سردار مهربان، پدر مهربان داریم، جناب عالی، به حد منت داریم. ما زنها را آزاد کردند و ما از کردهای خود خیلی پشیمان هستیم و می‌خواهیم که آینده به دولت خود خدمت کنیم و در این کارا دیگه دست نزنیم. اقدام عفو و یا بخشش گناه در زمان صاحب استقلالی مملکت از جانب رهبریت دولت و حکومت کشور باری اول نبوده، تا این مدت چندین مرتبه روی دست گرفته شد که باعث اتحادیه و سرجمی و خوشبختی اویله‌ها گردیده است. تدبیر نوروزی بخشش خطاکاران ادامه غمخوری‌های بشردوستانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بوده، در اساس پرینسیپ‌های بشردوستی غمخوری به اویله و کودکان و نورسان صورت گرفت.